салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, инак баъди чанд пауза мо баргаштем ба ютуб. духтаро шумо медонед ки ютуб реклама намешава. ман командаи бегонаро реклама намекунам, духтарои худма реклама мекунам, яъне одамое ки дар таги ман регистратсия шудагиам. барои ҳамин дӯстони азиз, агар бихоҳед дар командаи мо дар ширкати атомӣ кор кунед, рақамҳо дар рӯи экрананд. ин рақами духтараки ман Фарид Забонувай оиди кор пурра шуморо мефаҳмона ва дар муддати кӯтоҳ шуморо ба маош мебарорад. духтаро дар ширкати атомӣ ягона ширкате ки маркетинг план беҳад осонай. ана барои ин рақамода бинависем, мефаҳмонем. дальши духтаро ма шуморо чӣ гуфтанем, барои чӣ мо инқадар вақт набудем, дар ин мобайл чӣ гап чап шудаге, видеоро тамошо кунем. аввало соли навиёро магарам тамошо кунем, ба соли кӯҳнаро ба соли нава. так что ана махе духтаро тоқат кунем, видеои кӯҳнаро аввал мепардом, баъд видеои нав. дӯстони азиз, мо омадем китайский ресторан. ман рости гап намехостум, гуфтум ман намерам, зоир давра чи бақасам бақала гуфт хавл мерем мефурсем. ай мошин фуромада чойникшона эбой худо мара ака пиёлашона бим мардак пиёлашона би салатошона бин. баъд дӯстои азиз, мо омадем. зоир дуромад пурси шумо чӣ доред? чунибуд из халала ҳастай гуфт, короче на гуфт ки шумо қурбақасам бақа доред. баи ҳама чиз мо ҳалолай. нази шумода нишон медим. интерьераш хушрӯ дӯстои азиз. фасо асобина зоир да пасудош махкус шуда. яки дақиқа ягон кас ба ин чӯчоҳ хӯрда наметавонад, ҳама ба вилка хӯрдистиян. раҳмонали мега итик ҷун варди мо зоир розӣ ин бутлуқча баринай иш будринг. дӯстони азиз, хулоса ини авқоти зоир будай моҳӣ. и авқоти ма телятина по-китайски. раҳмонали мега нону майдаи ба нон по-китайски авқоти зоир. дӯстои азиз, нони хитоӣ бо вообще чабути тоҷикистониам гузарондагидай манам хебдай. дӯстои азиз, авқоти маро бинем. чӣ натурали ҳамисан аваз бинай пастошон ки даршона бинай дӯстон. на иш чӣ дара дарвозаш инҷа поёш ё қаламфур бошад. что моҳина муна неста. дӯстони азизи ман, зоира тошканд омадай, ман гуфтам ки зоир охотничи колбаски биёр. гуфтам и кати сырай хеле овардай, ятайнаи овардай, ятаи овардай. дарахма ядонаша хӯрдам, ба ҳавло биёр. гуфтам ҳавло овардай иқа немқадар падарка овардай. мо дӯстои азиз, раҳмонали мега ки ви зоир мо дӯстро гузошта овардай. ман гуфтам раҳмонали и датаи публикатсияшай чӣ хеле дар инстаграм мега ку датаи публикатсияшай. ҳавлои бо лаззат бо чой инора нӯши ҷон мекунем дӯстои азиз ва дар ҳаққи ҳамин инсон дуо мекунем ки ҳамин гапа гуфтанӣ будам. барои чӣ раҳмонали ту мегӯи аз зан безорум, бо ҷуръата зан доданӣ? охи чӣ хел ҷурам аз зан безорум мегӯм? охи ту мегӯм аз зан безорум, зан проблема. ҷурам да 50 рафа зан намегира ки овай ахота. Значит зан зурай всё-таки. Ҳамеша. Чӣ ҳамеша? Ҳамеша не ё ҳоё не конкретно. Зурай зан зурай. салом алейкум дӯстои азиз, инак баъди намедонам чанд рӯз шумо ин видеоро тамошо мекунем, лекин мода 27 декабрай. ин рӯз ҳавои беҳад нағз кардагиай. иҷода ман хеле печкача гирифта будам ку мондагиам. иҷа бояд борура соз кунам. рости гап ма ҳами айдастаи ҳами баъзе одамо намефурам ҳами шкафи борура соз кунам духтаро.
ами 1000 бор мегем, чунки мисол ина мияй ку духтароя мира мо барои фурӯш овардагим ки ясм фоида кунем ами бо ҳами 10 бор дар группа мегӯм напурсе не одамо шумо медонед ки зиндагии мо рӯи фурӯши ҳами бороа напурсен ки биё ман бора аюҷа бите одами мада баъд ман туда роӣ мекунам баъд як моҳ меоя и бор ҳами гапа 1000 бор мегӯм духтаро бовар мекунед одамо ба дараҷаи тупой нестан наглиян фаҳмиде тупой нестан наглиян бо изона кашида мегӯянд ки ятай тарибте ай ман ҳози заказ кунам ай кабинетам ба туда меоя намега ки яхе мохема ма рангити як моҳ ждат мекунем ки биёя ба айвай мо 50 сум фоида кунем о ира ма брорум да ту бутун то бори ту мебиёя мара чӣ фоида ту бояд фоида кунӣ бал кабинет актив шава ё ман 300,000 бал кунӣ ма чӣ да агаре да иҷа аренда меспорум дай помещения коргар гирифтагим барои чӣ ма просто биёрум ки бо як рӯз ту биё бариша бо ма як моҳи дига ждатш кунам духтаро я майда инсоф гуфтани гап астай айдастай ҳаваё ма борома намемонум барое ки спирилуин дори намечунчи дори итари дори утари дори ма уже гуфтам бори ма ба савдо бирам ма дига бор намебиёрум ба қатъи иё кор карда намешава духтаро қатъи ино кор карда намешава то ама образовательный центро да тоҷикистон шавам баъди соли нав камаш мондай бахтҷон борошона гиранд духтарои дигае ки борой мекунам ба савдо гуфту мариям буги борошона савдо чанс меда болошон мемонӣ қатъи ма қатъи занако гуфтум кор карда натонистум чоя миёри чоя теба ма хона метунта ай ма баъди як моҳ мебиёя просто ҳози ма да ҳози дар корай ту да ҳози дар корай ма да ҳози дар кор нестай фоидаами чоя пулша те хар бад нагуфта бошишон ку майли 1000 бор мебе инсоно шумо изона мекаше чизи тайёр мехоҳед бо як гап бугум ами як табуте мефурӯшам бо дигаро давая ва пули вай қатъи ай кабинетушон мехарам барами намехоҳам ами шкафа бороша соз кунам хулоса ирӯз 27 май мо чанд рӯз 4 рӯз выходной мекунем ана чандум 31 раҳмати калом касоне ки табрик кардем мара қатъи ина мошини чипчаки чанд рӯз шуд борон чиркош тоза намешава мешумша бегаи саҳаре мебинӣ ки борон зад ана духтаро худохоҳа ҳама коро нағз мешава мардум да берун офтоба гармақ уже ирӯз ҳаво хушрӯ фасон айпаи харидои соли навиян ҳо дӯстони азиз динам мара зоир занг зад гуфт ки да ашан инҷук омада муха зур хай ман гуфтам ята хар харидай ман гуфтам да маразилник мо наёравая бо махт мера мегирем сари гифта корхона шувар то бега ҳавая бугиронди ба оварди ба фикрам я точно буги дифтага ма чико мекунем вая ина рамнол чико мекунем аки индукира мега ки бия индук бишна монда я гира дора ки мара бар вати чӣ гуфтиш ман гуфтам бардам хон ту мемони шо бетоқати зоирда ҳам мегӯй ҳаму ҷои ҳами халадини ки ҳамира ҳами индуки мо гирифта дӯсто пага мегирим гуфтум ай хонатон ана дӯсто азиз изу 28 ма 29 31 3 рӯз айто соли нав шав ура пухтана медроем хай офис давом гапо да офис дӯсто азиз наздикотон да метонед хемохоем падарка кунен хемохем беҳтарин тӯҳфа дар соли нав ӯ падаркаи че зоир будум чӣ додам та ки бурдасти мебинем чанд сум харидай 17 сум харидай дуруға лимони сета лимони индюк ин куҷоя истеҳсоли куҷо будай зоир истеҳсол шабо камдай исрокуш гузашта гераҳмонали ина мебарем салима будай бо номи индюки овардагиш мясо уток тушка утёнка первый сорт
Да-да-да, замороженная. Российская Федерация. Подаркой рухсона бине 5 харгуш. Чанда? Чхема шаш кудак дорун. Биё, биё. Агар хазаи хонаи харгуш созидани мешавад. Рухсон мода чикор овард. Бемазрат айтамушдам, но фабелинг намешида. Ё атомик истифода бурдам. Ман гуфтам чиқор авлос ҳеҷ чизи фабелинг трафсинут кардам. Ана е дардои сара овардим шуки сари. Пиша гуфтеста ки биё и ман ҳама ми чизора бинам. Yo, я вашу хона дорам. Инам карпак мешавад. Тамом.